ассалому алайкум дӯстони азиз, имрӯз мо дар шаҳри Бохтар, яъне ки дар бозори Нехӣ қарор дорем. Дар инҷо бисёр дароза ҳаст. Ин акаи Шӯҳрат барои шумо миннатдории худша расондиса. Барои чӣ миннатдории худша расондиса? Видеоро бо диққат то охириш тамошо кунед. Ҳозир мепурсем барои чӣ миннатдорӣ мерасонам барои шумо. Акаи Шӯҳрат, ассалому алайкум. Салом алайкум. Ва алайкум ассалом. Як обуначии мо қатъиян салом алайкум. Салом алайкум обуначиёни Колхозобод ТВ. Саломат бошед. Саломатии ҳаматон мехоҳам. Ман миннатдории худро ба мардуми Ёвон, мардуми Қимсангир, мардуми Колхозобод, мардуми Ваҳдат, мардуми минтақаи Рашт мерасонам. Барои чӣ? Миннатдорӣ ман мерасонам, чунки бисёр айма дарвоза харид кардан, миннатдор шидан, комментариҳои хуб нависанд дар таи видео. Ҳазор раҳмати калон миннатдорам. Саломат бо бошед. иншоалло хизмат аем. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз, касоне ки аз ҳамин бародар, яъне ки акаи Шӯҳрат дароза харид кард, бо як бор дига харид кардани бошад, чӣ аксия карда метем бо? Кадоме ки ӯ видеои ма дароза харидагия идом мехара бо аксия дора. бо аюда хубша мезанем метемаш, ҳам бо арзонаш мекунем хотир акмал. аксия дорем. дӯстони азиз, видеоро бо диққат то охириш тамошо кунед. Дар инҷо чанд намуд дарозаҳо ҳаст. Барои шумо ҳамаша мефаҳмонем. Дастсафка установкаш хати чанд сом меша. Ҳамаша бо диққат то охириша тамошо кунед. Хуб, акаи Шӯҳрат, дар инҷо дарозаҳомон ай чанд сомон сариша то чанд сомон ҳаст? Дарвоза ай 4000 сомон сар мешавад. то 9000 10000 сомон. Фаҳмо. Амакун бисёр кас ози мора интизор тамошо кардеса, агар не нарх қати сразу гам мезанем ку ва ё основной нарх дада ки бачаҳо бисёр гам назанем, нарха нишон те размера гам занем мега. Сразу нархҳоро гам мезанем. аввалаш аймиш сар мекунем. Хуб, иш размери чанд бача? Бараш 4 метр, бландиш 3 метр. Нархаш 8000 сомон. 120 километр доставка, установка ройгон. Ройгон. Ана ки стенкаш чанда евро ака? И профилой доним листо яг 8. Яг 8 тоза, як ними хели не. Яг 8 тоза. Яъне ки 120 километр да доставка. 120 километр доставка, установка мебарем мечаспонем. 8000 сомон. 8000 сомон. Агар айноми канали Колхозобод биромад чӣ мешавад? Бо ягон чиз гуфтум ку скидка дора иншоалло. бо скидка мекунем. дӯстони азиз, касоне ки ба ҳамхел гуна дарозаҳо моши дар кор бошад, ҳамин видеоро максималан подписка кунед. мо навора сар кардем, давом метем. Хуб, иш чанд ака? Иш бараш 4 бландиш 270. 7000 сомон нархаш, листош листи яг 8. профилош ҳам яг 8. Яг 8, профилош ҳам яг 8, листош ҳам яг 8. фаҳмо. Ина бинед дӯстони азиз, ай пеш омада худатон бо бинед бо кадомет ки мисол наздикотон да ҳами ҷай роӣ кунем, биён ай наздик бубинам. фаҳмо. бози мо қарор дорем дар шаҳри Бохтар, дар бозори Нехӣ дӯстони азиз. Ина бо як дарозаи дига намуд дизайнаш. Хоб, иш чӣ хеле акаи Шӯҳрат? И листош як 3 ай, профилош як 8 ай, 5000 сомон доставка, установкаш бепул. Ҳамун 120 километр. Листи ғавс ҳами хам мешава ҳозир дани момент. То ҳами як нима. Листи гилдор. Листои печатной ҳами қағавс мешава. Бо айда тинкуш ҳаст. фаҳмо. дӯстони азиз, касоне ки аз замин бародар, яъне ки акаи Шӯҳрат харидорӣ карда боша, дарвозаашон чӣ хел буромадаги фикротонро бемалол дар комментария нависед. Акрун бо ҳозир дигар дизайнош ҳам ҳаст, дар он ҷо рафта барои шумо нишон медиҳем. Акаи Шӯҳрат, ин необычный дарвоза мондаст. Кабод ва хиёрони бисёр ҷода хеле ранг нест? Но, бисёр ҷода нест, барои мардуми Ёвон ай, мардуми чорум совхоз. чанд сомон ин? Бараш 4 бландиш 270, 6000 сомон, доставка, установкаш ройгон. Ройгон, ана и стенкош чанд ба чанд чиқадан? Листош як 8, профилош ҳам як 8. Краска хамер. Хамер. Ба хиёлам и гилдориш гилдориш то як нима мешава. Инами ҳозир як 3 ай. Ёш як 8 ай, полни ҳамаш. Фаҳмо. Ина дӯстони азиз, бо дига намуд дизайнаш қати. Хуб, бо исм мезгарем и арзонтар вариант чӣ хеле акаи Шӯҳрат? И 4500. 4500 сомон, 3,5 ба 2,5 4500. Ина 320 ба 2,5 4500. Доставка, установкаш бепул. Листо як 3. Ёш чӣ акаи Шӯҳрат, и бо хайтек? И дари ҳамун легендаи усолинамунай. 6500 сомон. доставка, установка. Бараш 4 бландиш 270. Листо як 8, ҳамаш як 8. Як савол, усолина гуфтен, и ҳоли ҳами бор истудагиё ки дизайни усолина чӣ хеле? Дизайни усолина. Ҳамира реклама кардем. Бисёри мардум ҳами чиз харид. ҳозир акун усолина гуфтем ва ё акун фикр мекунанд ки дарвоза ай усол порсо мондаги ай? Не. Ина дӯстони азиз, ин дарвоза свежи, агар набудагишда тахминан чанд моҳ места савдо навшидагишда вақта дарвозаҳо? Мисол як ҷо як наместа. Не наместа.
اینا ویترین کردم موندگی مردم میبینن تماشا میکنن. اینا ما برای شما به تیار کردیم که یا با رکلام کنیم اینترنت امونه. اتاق همش میروایو. فهمو اینا دوستان عزیز اینا میشه چند کیلومتر شورا؟ 6,500 سومون. 6,500 سومون 120 کیلومتر دستافکا установка. 120 کیلومتر دستافکا установка. فهمو. این دروازمون یا برادر заказ کرده اولی کدام میده که 5 متر در کورای 4 متر دروازه خودش در مایده شالوهیده. краскаш хамер 6500 сомон то бурдан часпонданаш я бародар заказ кардем материали хуби хуб ина худохат мебарем мечаспонем шумо мебарем пага насиб боша мечаспонем 6000 чанд мебарем 6500 сомон заказ кардем барои шумо кадом намуди дароза дар кор бошад заказ мекунед ка шурада релес немеген болохуй мекунад ролик ви кадоми дар ролик ви дар корай ами стил ролик ви тайёр мекунем метем ҳамаи ами стилора ролик ви тайёр мекунем метем мақсад чун сурат дошта бошанд шумо да партота бутан кадом дизайн маъқул бошад чӣ сурате ки дорам партоян мебинем нарх мекунем мебарем мечаспонем фаҳмози акун даро медонем дарундан бо дигар намуд дизайношам ҳаст ин бо малошни хайтек мешавад хайтекои нав хоб стенкаш чӣ хела чанд ба чанд яка профилош дуним листош 1.8 неё шайнелобод меорам ҳамаш 8000 сомон то бурдан часпондан 3 слой краска дорад 3 слой 4 слой краска мезанем барои ки маҳкам намекунад ала мея слой мезаниш 3-4 слой краска мезанем мебарем мечаспонем метем погодаи тоҷикистон акун гарм аст ҳамин краскада чанд сол гарантия метем ки бестам ё ки месӯзе ки алиш кардан наркор ё ки болуш задан наркор краска амира вақте ки мебарӣ и тоҷикистон гарми бадай як сол 2 сол хизматат кард бо як бор дигар краскаш ку свежи баъд 5-10 сол меравам хел мебариш айнаи таҳ ягон занга ягон чӣ меброяд дигар краскаш намекунӣ дигар ҷо ҷазир мешавад барои ҳамин як бор дигар боз задан дар корай мақсад ки тез краска карда биста дарвозаш умрш дроз мешавад ҳам хизматш мекунад умри дроз мебинад дарвоза хоб размерш як бор гам занем аган чанд ба чанд бараш 4 бландиш 3 метр нархиш 8000 сомон то ваҳдат ноҳияи файзободам мебарем ина дӯстон азиз марҳамат 120 километр дастафка установкаш хати бемалол барои шумо часпонда хушур карда метиҳад ана ин бод дигар намуд ин кубук меган чӣ меган ира кубук иш бараш 4 бландиш 270 5500 сомон дастафка установкаш хати 5500 ишам барои бачаҳои чорум совхози ёвон калхозобод қимисангир барои ҳамин дӯстон азиз кадом шаҳр ноҳияҳоро ба ном гирифтесай фикротона бемал дар комментария нависед дастгирира фуромӯш накунем дӯстон азиз харидорем накардем видеора максимали рафиқота подписка кунем группаҳо ҳаст маҳаллаҳо группаҳо ҳаст ҳамина копия карда сразу дар группаҳо паҳм кунем бо барои шумо мақсад ки маълумоти хушур додесем ҳам бо нархҳо қатъи боҳавар шудесем бемалол шумо аз ҳамин ҷо омада харидорӣ карда бо нархи дастрас яъне ки айноми канали калхозобод тв бо нархи дастрас омада харид мекунед рафта барои шумо дастафка установка карда медиҳад дӯстон азиз акай шӯҳрат бо як бор дигар миннатдори худшона мерасонам бо диққат гӯш кунед бародарои азиз ҳамин вилоят хатнун тамоми шаҳр ноҳияҳо шаймо харид кардан бурдан ҳазор раҳмат мо гуфтан мо ҳам миннатдорем ай тарафи шаҳри туз қабодиён ай минтақаи кӯлоб ай ҳама ҷо ай то границаи ӯзбекистон бурдем часпондем дастафка установка кем ҳамаш миннатдор шудан шукр и тараф ёвон да гап нестай чорум совхоз фурқат ҳамаи ҷош да гап нестай мо бисёртарги ҳамин ёвон калхозобод қимисангир файзободи минтақаи рашт тоҷикобод аймо бисёр харид карданда ҳазор раҳмати калон минтақаи рашт то таксиётона мебарем мерасонем дарвозаро то камазотона мебарем заказ кунем мебарем мерасонем мегиранд мебаранаш суханҳои нек барои шумо гуфтанд тақдим кардан раҳмат гуфтанд ки ҳамин қамора дастгирӣ карда аймо дарвозаҳо харид кард акай шӯҳрат шумо дар барори кор ҳамхели дарвозаи сифатҳои хуб ба халқмон даъват кунед таъмин кунед мақсад ки пасиен омада аз шумо харидорӣ кунад пеш аз комментар нависан камтар фикр кунед рақамҳо дар зери навор ҳаст бемалол занг мезанед қадишон суҳбат мекунед чизе нофаҳмонӣ мешавад қадишон бемалол даговор кардем акун
комментарий ҳар гап ҳар хел нанависем сонад акун ҳазор одамҳо дар инҷа тамошо мекунанд мебинанд як хелаш мехонанд чизе гап дошта бошад ина рушта гап занем касе душман аст касе дӯст аст марҳамат рақамҳоша мемонем бемалол дарошон гап занем сонад комментария ки ҳар хел гап назанем чизе дар кор бошад бемалол хушонда биромада занг занем мешавад акай Шӯҳрат кайфиётаро намепуронем саломат бошед барори кор миннатдор.